дар маркази муҳоҷирати Сахароваи минтақаи Москави Нав имшаб як шаҳрванди Тоҷикистон даргузашт. Ҳанӯз сабаби марги Комилҷон Эсанови 48 сола маълум нест. ҷасад ба мурдахонаи пажӯҳиҷгоҳи тиббии Боткина интиқол ёфтааст. Саид Боев, намояндаи Вазорати кор ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар Москав ба Озодӣ гуфт, ки аввал шуда хабари даргузашти шаҳрванди Тоҷикистонро раиси ин маркази муҳоҷират Николай Фидосеев ба мақомоти тоҷик дар Москав хабар дод. ҳуҷҷатҳоро супоридан барои гирифтани патент ба сабаби он ки раҳ камтар дур аст, як хонаи чӣ доранд барои мондани муҳоҷиро. бисёр вақт баъди соати 1-2 шаб муҳоҷирои меҳнатӣ аз метро қафо мемонанд, дар ҳамуҷа шаб мемонанд то пагоҳа. ҳана ин 2 нафар ҳамун шаб дар уҷа мондагианд, дар ҳамун хона. баъд ҳамуҷа касал мешавад. ёри таъҷили омада мебинаваяд ки масалан ҳамун мурдагия. тибқи иттилои пешакии Комилҷон Эсанов дар соҳаи сохтмон кор мекард. Русия аз оғози соли ҷорӣ қоидаи ҳатмии доштани патенти корро барои ҳама гуна коргарони хориҷӣ ҷорӣ кард, вале маҳдуд будани шароити қабули довталабони патентгирӣ ба навбатпоиҳои тӯлонии муҳоҷирон сабаб шудааст. ҳоло дар хат бо мо аз Москав Каримҷон Ёров, як фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик аст. Каримҷон, бигӯяд шароити кори маркази патентгирии Сахарова чӣ гуна аст? шароити гирифтани патент дар ин марказ хеле мушкил мебошад, чунки аз тамоми шаҳри Москав ба як нуқта мераванд ва мутаассифона аз сабабе ки муҳоҷирон хеле зиёд мебошанд ва он муҳоҷирони коре ки пештар патент доштанд ва онҳоро бекор карданд, онро ба режими шабонарӯзӣ гузаронданд. Вале ба ҳар ҳол дар як шабонарӯз ҳудуди 4-5 ҳазор одам дар навбат меистад ва боиси хеле он шудааст ки бисёри мардум барои гирифтани як патент, барои супурдани ҳуҷҷатҳои худ қариб 2 ҳафта даводав мекунанд ва норозигии байни мардумро ба ҳам овардааст ки онҳо аз ҷои кор ронда мешаванд ва аз ин хусус муҳоҷирони тоҷик хеле барои ин кор ба мо муроҷиат мекунанд ки ба онҳо ёрӣ расонем. Вале мутаассифона шароит дар ин марказ он қадар хуб нест, чунки онҳо дар шароити зимистона он палаткаҳое ки оварданд, онҳо барои шароити тобистона мебошад. патентгирӣ яке аз масъалаҳои ҷиддии мавриди интиқод аз мақомоти рус шуд. оё бо каме сабуктар кардани муқаррарот то куҷо ҳоло шароити гирифтани ин санади муҳим барои муҳоҷирони корӣ осон шудааст? бале, чӣ аз тарафи кормандони ҳуқуқ, чӣ аз тарафи мардуми таҳҷоӣ шароити патентгирӣ боиси интиқоди сахт шуд, ки аз он ҷумла ки бисёр шаҳрвандони мо дар як ҷо ҷамъ мешаванд ва бисёр муассисаҳои тиббие ки онҳо ба он ҷо муроҷиат мекунанд барои аз назариёти тиббӣ гузаштан ва барои суғурта гирифтан ва дар ҳақиқат ин кор хеле мушкил мебошад ва расонаҳои русия ҳам аз ин кор аз ҳарчанд ки аз аввали истиқбол карданд, ҳоло ба танқид гузаштаанд ки аз шароити муҳоҷирон хеле қин мебошад. барои гирифтани як патент шаҳрванд ҳозир ҳудуде ки он 14500 рубл дар шаҳри Москав муайян шудааст ва дар шаҳрҳои вилояти Москав 22500. вале бояд гуфт ки боз инҷо мушкилиҳое омадааст ки дар ин марказҳо он ҳуҷҷатҳои тиббие ки муҳоҷирон мегузаранд ё ки он ҳуҷҷати забони русӣ ки месупоранд, сертификати забони русӣ аз ин институтҳои 4 институте ки вазорати маорифи Русия эътироф кардааст, онҳоро қабул намекунанд. ин чунин сертификатҳо бо сертификатҳое ки шаҳрвандони тоҷик аз марказҳои суғурта мегиранд, онҳоро қабул намекунанд, бо он ки гӯё ки маблағи дар онҳо нависта шуда дуруст намегирад ё ки онҳо аз ҷои онҳо, ин ҳамаш ба он хотир ҳастанд ки онҳо аз ҳамон марказ суғурта кунанд, чунки кормандони ин марказ аз ин фоизи муайян мегиранд. ба ин хотир муҳоҷирон хеле азоб мекашанд. ҳоло дар шароити бӯҳронии Русия барои муҳоҷирон шароити кор чӣ гуна аст? ҳоло ин дар буҳрони иқтисодӣ аст Русия ва наметавонад ки ҳатто мардуми таҳҷоиро бо кор таъмин кунад. аз ин сабаб муҳоҷирони корӣ ҳозир аллакай аз пайи дигар давлатҳо шуданд. чуноне ки медонем ҳозир муҳоҷирони зиёде ба Кореяи Ҷанубӣ рафта истоданд ва инчунин ба давлатҳои араб роҳ гуфта истоданд ки ба он ҷойҳо раванд, чунки дар Русия буҳрони иқтисодӣ хеле мушкил кард шароити будубоши муҳоҷирони тоҷикро.
ташаккур. Карим Ҷониёров, як фаъоли ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик аз Москав бо мо суҳбат мекард.